дар шурӯи боз як ҳафтаи нав ба шумо бинандагони азиз дуруд мефиристам аз дафтари марказии радиои озодӣ сархатти рӯйдодҳост дар тақдими ман Шали Рӯҳуҷа ки пешниҳоди шумо мешавад. Имрӯз 27 сентябр аз кӯмакҳои садҳо паноҳҷӯёни Афғонистон мегӯем ки дар марзи Тоҷикистон дармондаанд. Ҳафтаи ҷорӣ мавсими тирамоҳӣ дават ба хизмат бар асоси қонуни нав ва истифода аз хидмати алтернативӣ оғоз мегардад. Як зодаи Тоҷикистон пизишки русро баъди муоинаи ҳамсари ҳиҷобпӯшаш латуф кардааст. Хабарҳои дигарон низ дорем. ҳавошиносони тоҷик барои чанд рӯзи оянда дар кишвар ҳавои тағйирёбанда, шамолу чангбод ва фаромадани туманро пешгӯӣ карданд. аз имрӯз то чоршанбе дар вилоятҳои Хатлону Суғд ва навоҳии тобеи марказ ҳавои чанголу дар назар аст. Бинобар ин аз сокинон хоста мешавад ки аз гаштугузори рӯзона бахусус дар роҳҳои мошингузар худдорӣ кунанд, зеро ба саломатиашон зарар хоҳад дошт. Инчунин ҳангоми иҷрои корҳои саҳроӣ, сохтмонӣ ва зимни сафар бояд эҳтиёт намоянд. Ин гуна ҳаво махсусан ба кӯдакон, пиронсолон, занони ҳомиладор ва одамони гирифтори бемориҳои роҳи нафасу дил таъсир мерасонад. Мулло Абдулғани бародар, иҷрокунандаи вазифаи муовини нахуст-вазири Толибон, дар суҳбат бо шабакаи телевизионии Алҷазира Тоҷикистонро ба дахолат ба кори Афғонистон муттаҳам кардааст ва дар идома афзудааст ки ҳар амал аксуламале дорад. Мулло бародар бештар аз ин тавзеҳ надодааст ки манзур аз аксуламал чӣ аст, вале Толибон ахиран эълон карданд ки ба вилояти Тахори ҳаммарз бо Тоҷикистон ҳазорон аскару афсари нирӯҳои хоси лашкари Мансурии Аморати Исломиро фиристоданд. дар ҳамин ҳол гурӯҳи Толибон дар хиёбонҳои Ҳирот ҷасади 4 нафареро ки бо гумони одамрабоӣ кушта шуданд овизон карданд. гузориши ҳамкорони мо аз бахши Афғонистони озод дар ҳамин бора қисса мекунад. طالبان جسدهای 4 تن را در نقاط مزدحم شهر هرات آویزان کردند. در پارچه کاغذهای نصب شده روی جسد این فرد نوشته شده هر کس که اختطاف کند سزایش همین است. مقامهای محلی طالبان ادعا می‌کنند که این افراد پس از اختطاف یک مرد و پسرش در نتیجه برخورد با طالبان کشته شدند. روز جمعه خبرگزاری اسوسییتد پرس گزارش را نشر کرد که در آن به نقل از مولوی نورالدین ترابی، یکی از بنیانگذاران گروه طالبان که اکنون مسئول زندانهای این گروه است، گفته شد طالبان حدود شرعی را دوباره جاری خواهند کرد. سازمان دیدبان حقوق بشر پس از این سخنان مولوی ترابی ابراز نگرانی کرد. هرچند شماری از شهروندان از دیدن جسدهای آویزان در نقاط مزدحم شهر وحشت زدند، اما شمار این اقدام را در مبارزه با موارد اختطاف مؤثر می‌دانند. мавзӯи Афғонистонро идома медиҳам. дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон дар бораи омадани паноҳҷӯён аз Афғонистон маълумоти дақиқ намедиҳанд, бино ба наворҳои нашр шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ садҳо шаҳрванди Афғонистон барои вуруд ба Тоҷикистон дар марз банд монданд. аз ҷумла муаллифи саҳифаи Бадахшон плюс дар YouTube гуфт дар Ишкошин ба камияш 400 оила мунтазир ҳастанд, вале ба иддаои онҳо ҷониби Тоҷикистон барояшон иҷозаи даромаданро надоданд. бар замми ин гурӯҳи Толибон аз онҳо хостанд ки ба маконҳои худ баргарданд, вагарна бо онҳо бархӯрди ҷиддӣ мешавад. то кунун мақомоти Тоҷикистон ба ин наворҳо вокуниш накарданд. бинандагони азиз, гузориши муфассал дар ин бора дар давоми рӯз пешниҳоди шумо мешавад. Шавкат Мирзиёев гуфтааст баъди музокироти душвор бо Эмомалӣ Раҳмон минаҳо дар марзи Тоҷикистону Узбекистон дар давоми 1.5 сол безарар карда шуданд. Президенти Узбекистон дар ин бора зимни мулоқот бо интихобкунандагон дар вилояти Самарқанд охири ҳафтаи гузашта баён доштааст. ба қавли Мирзиёев бо Эмомалӣ Раҳмон 3 соат гуфтушунид карда 99.9% мушкилотиро ки давоми 20 сол вуҷуд доштанд ҳал намуданд. моҳи марти соли 2018 баъди сафари Мирзиёев ба Тоҷикистон ду кишвар барои поккории минаҳои назди марзӣ гурӯҳи корӣ таъсис дод. Ӯзбекистон охири солҳои 1990 бо нигаронӣ аз хатари гузаштани ҷангҷӯёни ҳаракати исломии Ӯзбекистон марз бо Тоҷикистонро минакорӣ карда буд. мақомоти тоҷик мегӯянд таи 20 сол ҳам дар дохили кишвар ва ҳам дар марз бо Ӯзбекистон бар асари таркиши минаҳои зидди пиёдагард 374 нафар кушта ва 485 тани дигар захмӣ гардиданд. ҳангоми безараргардонии минаҳо 2 минароби тоҷик кушта ва 20 мутахассис маҷрӯҳ шуданд.
ҳафтаи ҷорӣ дар тоҷикистон мавсими даъвати тирамоҳӣ барои хидмат дар артиш оғоз меёбад. ин навбат онҳое ки намехоҳанд хидмат кунанд бо пардохти 25200 сомонӣ ва тамрини якмоҳа соҳиби билети ҳарбӣ мешаванд. Фаридун Маҳмадолизода, сухангӯи вазорати дифои Тоҷикистон, ба Азия Плюс гуфтааст, маблағе ки аз хидмати алтернативӣ ба даст меояд барои нигаҳдорӣ, ғизо, либоси сарбозоне ки ихтиёран ин нави хидматро интихоб кардаанд сарф мешавад. Ба гуфтаи ӯ, ин пул инчунин барои хариди аслиҳа, муҳимоти ҷангӣ, барои эҳтиёткорон, маоши афсарон, таъмири қисмҳои низомӣ истифода мегардад. Маблағи боқимонда барои навсозии зерсохтори ҳарбӣ техникӣ қувваҳои мусаллаҳи кишвар равона хоҳад шуд. роҳандозии хидмати алтернативиро иддаи як рӯи қонунии халосӣ аз артиш арзёбӣ мекунанд, вале гурӯҳе аз эҳтимоли афзоиши фасод нигаронанд. намояндагони вазорати мудофиа исрор меварзанд ки шаффофияти ин кор таъмин хоҳад шуд. шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. раиси кумитаи тафтишотии Русия Александр Бастрикин қазияи марди 29 солаи тоҷикро барои латтукуби як пизишки рус баъди муоина кардани ҳамсари ҳиҷобпӯшаш таҳти назорати худ гирифтааст. ӯ ба авбошӣ бо истифода аз зӯроварӣ муттаҳам мешавад. додгоҳ ҳамчун чораи пешгирӣ Баҳриддин Азимовро ки шаҳрвандии Русияро дорад, аз ҳаққи тарки ҷои зист, суҳбат бо шоҳидон ва аз истифодаи воситаи алоқаву интернет маҳрум кардааст. рӯзи 21 сентябр баъди он ки духтури пӯст ҳамсари ҳиҷобпӯши Азимовро муоина мекунад, ӯ ба утоқи пизишк даромада ба рӯяш ду мушт мезанад. дар ҷарони бозпурсӣ Азимов гуфт ки духтур ҳангоми аз назар гузарондани ҳамсараш ба ӯ гап партофтааст ва пурсидааст ки чаро ҷуволро ба сараш кашидааст. чунин муносибат боиси хашми зодаи Тоҷикистон шудааст. ҳоло ба ӯ то 300 000 рубл ҷарима ва ё ҳукми зиндон таҳдид мекунад. баъзе аз корхонаҳои воқеъ дар Хабаровск, Владивосток, Краснодар ва Ульяновски Русия муҳоҷирони тоҷикро ба кор даъват доранд. ин корхонаҳо ба афроди аз 22 то 50 сола ки метавонанд ба ҳайси хишчин, барқчӣ, челонгар, рангуборчӣ ва сангчин фаъолият намоянд ниёз доштанд. хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон мегӯяд, хароҷоти сафар, омода намудани ҳуҷҷатҳои корӣ, ҷойи зист ва хурду хӯрок аз ҷониби кордиҳанда пардохт мегардад. музди маош аз 45 000 рубл то 70 000 рубл ваъда шудааст. хоҳишмандони кор метавонанд ба хадамоти муҳоҷират дар душанбе муроҷиат намоянд. дар пойтахти Тоҷикистон зери унвони нома ба Паншер китоб дар васфи Аҳмад Масъуд ва ҷабҳаи муқовимати миллӣ ба нашр расидааст. дар ин китоб ашъори шоирони маъруфи Тоҷикистон ва ҳамчунин мақолаҳои донишмандону журналистон гирдоварӣ шудааст. интизор меравад ки ба зудӣ дар як маросим нома ба Паншер муаррифӣ шуда, шакли электронӣ, он ҳам тариқи интернет дастрасӣ хонандагон бигардад. ҳамчунин 2 рӯзи пеш нашриёти адиби вазорати фарҳанги Тоҷикистон маҷмӯаи ашъори шоирони форсизабонро дар ситоиши ҷабҳаи муқовимати миллӣ бо номи ҳамосаи Паншер аз чоп баровард. Паншер феълан ягона минтақаи Афғонистон аст ки бо нерӯҳои Толибон таслим нашудааст. як сокини 33 солаи шаҳри Душанбе ҳангоми моҳидорӣ дар дарёи Кофарниҳон ғарқ шудааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, ин ҳодиса шоми 25 сентябр рух дод. ҷасадро наҷотбахшони кумитаи ҳолатҳои фавқулода танҳо як рӯз баъд пайдо намудаву ба пайвандонашон супориданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, сокинони Тоҷикистон ҳангоми қарор доштан дар назди кӯлу дарёҳо ҳатман қоидаҳои бехатариро риоя карда ҷонашонро зери хатар нагузоранд.
дӯстони азиз, акнун бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ имрӯз 27 сентябр $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 24 дирам нарх гузоштааст. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 155 сомониву 50 дирам таъин шудааст. бинандагони гиромӣ, бо арзи сипос ба якояки шумо нашри навбатӣ сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. агар шумо шоҳиди ҳодисае шудед ва ё наворид доред, лутфан моро низ дар ҷараён гузоред. ман бо шумо хайру хушина мекунам ва 3 соат пас дар барномаи хабарӣ мунтазиратон хоҳам буд. рӯзи хуб дошта бошед.